салом дӯстон, рӯзҳои истироҳатӣ дар топ 5 мусобиқаи футболи аврупоӣ бозиҳои даври навбатӣ баргузор гардид. муҳимтарини онҳоро як бори дигар ба ёд меорем. Пойгаи қаҳрамонӣ дар Англия ҷолиб сурат мегирад ва мо ҳам аз ҳамин мусобиқа оғоз мекунем. Аммо пешупеш мегӯем ки дар рӯзи аввал чизе рӯй надод. Ду дастаи даъвогар ғалабаи боваринок ба даст овард ва акнун навбати пешсафи ҷадвал Ливерпул аст ки имрӯз дар дерби ба майдон меояд. биёед зуд лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо ба тартиб дар бораи ҳамааш суҳбат мекунем. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобат дар АПЛ интизор мебошад. дар даври марказии Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд Ливерпулро пешвоз мегирад. оё шогирдони Клоп метавонанд силсила ғалабаҳои худро давом дода девҳои сурхро дар меҳмонӣ мағлуб созанд? Тамошои рақобатро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. бозии навбатии Ман-Сити дар Премер-лигаи Англия дирӯз барвақт доир шуд ва шаҳриён ҳам барвақт гол сар доданд. аллакай дар дақиқаи чоруми бозӣ ҳамлавари Пелас Жан-Филип Матета ба кушодани ҳисоб даст ёфт, вале ба мисоли бозиҳои дигари Ман-Сити шогирдони Пеп дар идома дар майдон гапзани асосӣ буданд. 4 голи пайҳами бозингарони Сити таоман тими меҳмонро ба хастагиё бурд. ҳарчанд Эдуард як голи дигари Кристал Пеласро ба самар расонид, вале 3 холи навбатӣ аллакай дар ҷайби шаҳриён буд. ба гапи дигар, Сити 70 хол дораду интрига дар пойгаи қаҳрамонӣ бо маром идома дорад. дар беҳтарин лигаи дунёӣ баъди пирӯзии бузурги Ман-Сити зер дастони Артета ҳам ҳарифони худро бо ҳисоби бузург саркӯб карданд. пирӯзии сафарии Арсенал муқобили Брайтон на фақат ба лондониҳо 3 холи дигар овард, балки ин дастаро дигарбора ба садри ҷадвал баровард. агар Юнайтед аз Ливерпул имтиёз кашида гирад, пас дастаи Артета ба муддатҳои тӯлонӣ дигаронро аз боло нигоҳ хоҳад кард. шогирдони Роберто де Зерби бошанд зидди Арсенали шитобон ба самти қаҳрамонӣ ҳеҷ муқобилияти хоса нишон дода натавонистанд. турнаҳо зери фишори тӯбчиён монда дар лонаи худӣ 3 голи беҷавоб аз дарвоза берун карданд. баъди ин пирӯзии муҳим Арсенал 71 хол дораду Ливерпул бо 1 хол камтар ва 1 бозӣ бештар ба зинаи дуюм фаромад. дар Олмон бошад дастаи Алонсо ки ин мавсим ба шарофати силсила пирӯзиёяш Неверкузен ном гирифтааст, аз 41-умин пирӯзии хеш истиқбол гирифт. Унион Берлин ҳарчанд дар замини хеш зидди дорусозон то ба охир пойзанӣ кард, вале як голи сардода дар нимаи аввал барояш дардисар шуд. дастаи Алонсо албатта ғайр аз пеналти амалишуда дар дақиқаи 8 иловашудаи нимаи аввал дигар гол назад, вале 3 холи навбатиам ҳеҷ куҷо нарафт. Униони Берлин ҳам то фурсатҳои ахир ақаллан баҳри мусовӣ мубориза вале бо характери қаҳрамонияш дастаи Ливеркузен ин мавсим ба рақибонаш ҳеҷ раҳме надорад. баъди ин пирӯзӣ Байер аллакай дар даври баъдӣ метавонад пешакӣ қаҳрамон шавад. пирӯзии навбатии Байер дар Бундеслига бартарӣ ин дастаро дар ҷадвал нисбати Бавария ба 16 хол расонид. ин ҳам албатта баъди шикасти навбатии Мюнхенҳо иттифоқ афтод. дастаи Тухел ин мавсим ба дараҷаи заиф аст ки зидди дастаи даҳуми чемпионат ҳам коре карда наметавонад. то дақиқаи 50-уми бозӣ зидди Хандейхайм Бавария дар ҳисоб 2-0 пешсаф буд ва мизбонон танҳо як зарбаи рост ҷониби дарвоза доштанд. лекин дар аввалҳои дуюм тайм бачаҳои Хандейхайм аз куҷои нерӯ гирифта камбек карданд. 3 голи пайҳами Хандейхайм ба дарвозаи Свен Улрих ки аз дубли Тим Клайндист иборат буд, 3 холи навбатиро аз дастаи Тухел кашида гирифт. маъаз ҳамин бохти дардовари Мюнхенҳо дар даври дигар Байерро пешакӣ қаҳрамон мекунад. дар радифи рақобатҳои рангини грандҳои Бундеслига дербии шаҳри Рим дар Италия низ хотирмон сурат гирифт. рақобат миёни ду рақиби азалӣ аз шаҳри абадзинда бо ҳар ранги набошад ҳамеша хотирмон сурат мегирад. дар ин бозӣ мо шоҳиди як голак шуда бошем ҳам, вале шиддати мубориза дар майдон ниҳоят баланд буд. ғалабаро барои дастаи Де Росси аллакай дар дақиқаи 42 голи ягонаи Ҷанлука Манчини таъмин намуд. ин аллакай голи навбатии пирӯзиовар дар иҷрои дифоъгар аст ки дар футболи Италия зада мешавад. агар голҳои дифоъгаронро дар серия А ҳисоб кунем, Лукаку ин мавсим ин қадар гол назада аст.
дар ин бозӣ аслан шумораи зарбаҳои ҷониби дарвоза аз ҳар дуи тарафҳо зиёд буд, вале зарбаҳои рост камандаркам ба дарвоза мерафт. баъд ҷои ин зарбаҳо ба пои ҳамдигар хеле зиёд буданд. муноқиша миёни Дибала ва Гендизӣ бошад ба рафти мубориза дар дерби ранги дигар бахшид. хулас ки Рома тавонист бе ягон корти сурхи зиёдатӣ ва задани голҳои иловагӣ се холи арзишманд аз дерби ба даст оварад. ормони расидан ба мавқеи Лигаи Чемпионҳо ҳам барои гургони римӣ наздик омадааст. дар футболи испанӣ бошад ҳамагони як финали бузургро дар ҷоми шоигарӣ тамошо карданд. финале ки бе Реалу Барселона сурат гирифт, вале то силсила зарбаҳои пеналти давом кард. Атлетик Билбао зидди Малёрка дар финали ҷоми Испания бозии мушкиле дошт, вале баъди 120 дақиқаи муборизаҳо ва силсила зарбаҳои пеналтиҳо тавонист соҳиби ҷоиза шавад. вақти асосии рақобат бошад бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт. ба голи Даниэл Родригес Васкес дар дақиқаи 50 Оян Сансет ҷавоб гуфт. дар идома ҳарчанд ҷонибҳо талошҳои голзанӣ карданд, ҳеҷ кас шоҳиди гол нашуд ва кортор силсила зарбаҳои пеналти рафт. инҷо ду иштибоҳ аз ҷониби Морланес ва Радоиниш Малёркаро аз ҷоиза маҳрум кард, зеро Баско аз пеналти ҳеҷ хатогирӣ надоштанд. Баско аз Билбао бошанд ахиран баъди 40 сол ҷоизаи ормониро тори сар бардоштанд. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.